рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар марҳилаи дуюми мусобиқоти Лигаи Олии кишвар ва ҳамзамон дар доираи бозиҳои даври 15-ум. Имрӯз шаҳроварди вилояти Суғд, дерби вилояти Суғд бо иштироки ду дастаи соҳибном, дастаи Сарафшани шаҳри Сарафшан ва Хуҷанди Хуҷанд баргузор мегардад ва мо интизори он ҳастем ки шаҳроварди навбатӣ, дерби навбатӣ, воқеан арзанда ба номи худ як бозии бисёр ҷолибу диданӣ ва рақобати пур-ҳаяҷону пурэҳсосро барои мову шумо таъмин хоҳад кард. албатта аз набарди имрӯза бисёр чиз вобастагӣ хоҳад дошт барои гӯем мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа, чун вақтҳои охир баъзе мушкилиҳо ва камбудиҳо барои ҳардуи ин даста дар Лигаи Олӣ буданд. ҷузъиётро баъдан хоҳем гуфт. ин лаҳзаҳо гурӯҳи доваронро барои мову шумо муаррифӣ мекунанд. сардовари дидори имрӯза тавре мебинед Саёҷон Зайниддинов, довари дараҷаи фифа аз шаҳри Душанбе таъин шудааст. ба ӯ ба ҳайси кӯмакрасонҳо Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав ва Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак кӯмак мекунанд. Довари чаҳорум Насрулло Кабиров низ аз шаҳри Норак аст. хуб, гурӯҳи ҳайати футболбозони дастаи Сарафшан ки дар ҳайати аввалияи ин тим ба майдон баромаданд барои мову шумо пешниҳод шуд ва тарҳи умумии ҷойгиршавии онҳо низ тавре мебинед 5-4-1 нишон дода шудааст. хуб, ҳайати дастаи Хуҷандро ҳам мову шумо баъд аз чанд лаҳза хоҳем дид. дар ду бозии қаблӣ зери роҳнамоии мураббии нав Александр Кристинин натиҷаҳо чандон хуб набуданд барои дастаи Хуҷанди Хуҷанд. хуб, тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2 аст. дӯстони гиромӣ, ҷузъиётро тавре болотар гуфтем, баъдан барои шумо пешниҳод менамоем. дар баробари он гурӯҳи довароне ки дар бозии имрӯза болотар муаррифӣ кардем, ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон ҳам ҳастанд. дар ҳуҷраи вар нафари асосӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст, ба ӯ Сорбон Аҳмадзода аз шаҳри Кӯлоб ва ҳамчунин Амирҷон Хоркашев аз Душанбе кӯмак мекунад. Нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз Турсунзода ва комиссари бозӣ Хуррам Нозирӣ аз Душанбе мебошанд. инак дӯстони гиромӣ, расман бозӣ шурӯъ шуда. аз маркази майдон футболбозони Сарафшан тӯбро ба бозӣ дароварданд ки имрӯз бо пиранҳои ранги сафед ва шортҳои сиёҳ ба майдон баромаданд. акнун фурсати он ҳастааст ки ҳайатҳои ҳар ду дастаро барои шумо муаррифӣ намоем. шурӯъ мекунем аз дастаи Сарафшан, чун онҳо мизбони рақобати имрӯза ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 1 Дилшод Дадабоев қарор дорад. футболбозони хати дифоъ рақами 22 Фаридун Деҳқонов, рақами 15 капитани даста Амири Фарҳод, рақами 19 Ҳусейн Нурматов, рақами 21 Абдуҷалил Маназаров, рақами 70 Парвизҷон Деҳқонов. ним муҳофизатгарон рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 11 Тулқин Эргашев, рақами 7 Султонбек Фозилов ва ҳамлагари марказӣ рақами 10 Георге Тете Атрам. сармураббии даста Тоирҷон Муминов. ҳайати асосии дастаи Хуҷанд бошад аз бозигарони зерин иборат аст. дар хати дарвоза рақами 1 Жеймо Никита, футболбозони хати дифоъ рақами 23 Фирӯз Қараев, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов, рақами 6 Давронҷон Эргашев, ӯ капитани даста аст, рақами 91 Асилҷон Бегимқулов. дар хати ним муҳофиза Алишер Шукуров, рақами 14, рақами 27 Евгений Терзи, рақами 7 Георгий Манисян, дактараш Георгий Минасян ва ҳамчунин Далер Шарипов, рақами 20. ҳамлагарон ду нафар ҳастанд. Игор Букчевич, рақами 99 ва рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев. сармураббии даста Александр Кристинин аз кишвари Русия мебошад. хуб, тамоми шахсони расмии бозии имрӯзаро барои шумо муаррифӣ кардем. акнун таваҷҷӯҳ бештар ба рафти бозӣ хоҳад буд. Тоирҷон Муминов баъд аз омаданаш ба дастаи Сарафшан ҳолати ин тимро дар ҷадвал хело беҳтар кард. зеро дар ибтидои мавсим тими мазкур натиҷааш на он қадар хуб буд. албатта ҳоло ҳам
дар маҷмӯъ барои мухлисон ва тарафдорони Истаравшан мавқее ки ин тим дар ҷадвал дорад қонеъкунанда нест, зеро дастаи мазкур бо 13 имтиёз дар зинаи даҳуми ҷадвали лигаи олӣ қарор дорад, аммо назар ба ибтидои мавсим албатта беҳбудиҳо ва дигаргуниҳо дида мешавад, пеш аз ҳама аз ҳисоби касби имтиёзҳо дар бозиҳои охир. Александр Крестинин бо истоди мураббиёни худ якҷо омад, яъне бо ёварони худ якҷо ба дастаи Хуҷанд омад. Мо камандар кам ҳолатҳоеро мебинем дар бошгоҳи лигаи олӣ, вақте як мураббии хориҷӣ меояд, бо ӯ истоди пурраи мураббиён биёянд ва ё ин ки баъд аз омадан фаъолияти густурда ва тӯлонӣ дошта бошанд дар дастаи нав бо ёварони худ. Аммо тавре дида мешавад Александр Крестинин ҳамроҳи Игор Курденко, Кирилл Крестинин ва Игор Осепчук ба ҳайати дастаи Хуҷанд омаданд ва дар якҷоягӣ ин истоди мураббиёни бисёр ҳам бо таҷриба аз Русия акнун кӯшиш мекунанд Хуҷандро ба натиҷаҳои баланд расонанд. дастаи Хуҷанд ҳам айни замон дар ҷадвал агар мавқеи ниҳояшро ҳамин ҳоло пеш аз оғози бозии имрӯза баҳо диҳем, пас метавонем бигӯем ки бо 19 имтиёз даста дар зинаи панҷум қарор дорад. ин навъ мавқеъ аст ки Хуҷанд албатта нақша дорад дар он бошад, зеро дар авзари гузариши тобистона ҳайат аз ҳисоби ҷалби чанд футболбози хориҷӣ пурқувват карда шуд. ҳамчунин футболбозони бо маҳорати тоҷик низ мисли Далер Шарипов, Ҷаҳонгир Эргашев ба ҳайати дастаи мазкур пайвастанд ва Хуҷанд ҳадаф дорад ҳатман дар зинаҳои болои ҷадвал бошад. Аммо бохти бисёр дардноке дошт Хуҷанд дар даври гузашта аз тими Равшан дар хонаи худ. онҳо як бар сифр пешсар буданд, аммо дар охир ба дарвозаи худ 2 гол сар доданд ва бо ҳамин дучори шикаст шуданд аз рақиби принсипиалӣ дар ҷадвал, зеро Равшан баъд аз ғалаба аз Хуҷанд ҳоло 7 имтиёз зиёд дорад. аз аут туп ба бӯзи дароварда шуд ва инҷо тавре мебинем Саидҷон Сайдинов ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ аст. ҳамчунин ҷои ёдоварест ки дӯстони гиромӣ Хуҷанд бозии пештар аз онро ҳам дар баробари Истиқлол бохт, аммо он бозии даври ҳашакиёи ҷоми кишвар дар силсилаи зарбаи пеналти онҳо ноком шуданд. пештар аз он ҳам як бохти дигар буд аз ҳарифи дигари қавӣ аз дастаи Бахши шаҳри Бохтар. онҳо рӯзи 23 июн дар сафар 2-1 мағлуб шуданд ва намон бохт гӯем ҳолатеро ба миён овард ки баъдан мо дигаргуниро дар истоди мураббиёни дастаи Хуҷанд дидем. ҳарчанд бо дар назардошти мушкилиҳое ки Хуҷанд дар ибтидои мавсим дошт, хотиратон ҳаст, фикр мекунам дӯстони гиромӣ, он камбудиҳо ва заъфе ки Хуҷанд дошт ва пайдарҳам бохтҳо дар моҳи аввали мусобиқа дар моҳи март, маҳз Рустам Хоҷаев буд ки дастаро аз вазъияти мушкил берун бароварда тавонист. баъдан бозигарони Хуҷандро сарҷамъ кард, онҳо натиҷаҳои хуберо дар моҳҳои апрелу май баъдан ба қайд гирифтанд. аз ин сабаб мавқеи тим хело беҳтарам шуд назар ба оғози мавсим. аммо робарати даста ба хулосае омаданд ки истоди мураббиён иваз карда шавад ва акнун хоҳем дид ки даъвати Александр Крестинин ва истоди мураббиёни ӯ ба Хуҷанд чӣ медиҳад. албатта мураббии бисёр кордону бо таҷриба аст. қаблан сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон буд, бо тими Қирғизистон ба ҷоми Осиё баромад дар соли 2019 ва он ҷо аз гурӯҳи худ ҳам баромада буданд онҳо. вале фаъолият дар бошгоҳ албатта андаке дигаргуна аст. ба таври рӯзмарра кор бо футболбозон ва ҳар ҳафта натиҷа талаб карда мешавад аз бозиҳо. албатта фаъолияти мураббигии Александр Крестинин танҳо дар дастаи мунтахаби Қирғизистон ҷамъбаст намешавад, зеро ӯ дар бошгоҳи гуногуни ин ҳамсояи кишвари мо фаъолияти назаррас низ дошт. ҳатто як муддате буд ки ба таври ҳамзамон ҳам дар бошгоҳ ва ҳам дар дастаи мунтахаби Қирғизистон ӯ фаъолият мекард. партофти тӯбро мебинем. дарвозабон аз мавқеи худ пештар мебарад, ду тӯбро мегирад ва баъдан каме бархурд байни ӯ ва футболбози дастаи Хуҷанд ки ба миён омад. ҳатто бубинед бидуни садои ҳуштаки довар табибони дастаи Хуҷанд аллакай ба майдон баромаданд ва воқеан ҳам кӯмаки тиббӣ лозим аст ба
бозигари дастаи Хуҷанд дар ин ҳолат. мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. канам ба туб тавре дар саҳнаи такрорӣ дида мешавад. Аввалин шуда бозигари дастаи Хуҷанд расид. Григорий Минасян аммо зарбаи задаи ӯро дарвозабон баргардонд ва баъд аз он андаке бархурд буд. ҳоло ҳеҷ ишорае аз сӯи сардовар барои бозбинӣ кардани ин ҳолат дида намешавад. бояд бигӯем ки дар мубориза каме ақибнишинӣ кардани дифоъгари дастаи Истарафшан боис бар он шуд то ҳолати қаблӣ ба миён ояд. бозӣ идома меёбад. зарурати дида баромадани ҳамон ҳолат аз тарафи вар низ тавре мо дидем дида нашуд. яъне рақобатро давом додан мумкин аст. думаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд тавассути канори рост акнун онҳо ба ҳамла мегузаранд. партофти туб на мубориза давом дорад, аммо бозигарони дастаи Хуҷанд маҷбур шуданд ақибнишинӣ кунанд. боз ҳам партофти туб ба канори рост ва ин ҳолатро Ҳусейн Нурматов бартараф кард. байрон шудани қоидаи бозӣ акнун ба назар мерасад. Евгений Терзи ба қоида вайронкунӣ даст зад. Дар лаҳзаи қаблӣ ирсоли бисёр ҳам хатарнок, вазъияти бисёр хуб барои дастаи Истарафшан, аммо ин фурсатро тавре мо шумо мебинем. бозигари рақами 7 Султонбек Фозилов истифода бурда наметавонад. умуман офсайд нест дар ин ҳолат. дифоъгари дастаи Хуҷанд иштибоҳ кард бо баланд бардоштани дасти худ. ӯ надид ки аз паси ӯ ин футболбоз кушода шуда истодааст ва Султонбек Фозилов воқеан ҳам имконияти беҳтарин дошт. аз зарбаи кунҷи тубро зуд футболбозони Истарафшан ба бозӣ дароварданд. Эргашев ирсоли туб ба сӯи ӯ. инҷо акнун ба бозигарони Хуҷанд муяссар мешавад ки ин ҳуҷумро бартараф кунанд ва ҳарчанд бозигари Истарафшан ишора бар он дорад ки осеб гирифтааст, аммо қоида вайронкуниро маҳз аз сӯи ӯ ба эътибор гирифт Саёдҷон Зайниддинов. як бори дигар метавонед бубинед ҳолатро. ана ҳаминҷо бале ӯ ба бозигари ҳариф бархӯрд. шумораи қоида вайронкуниҳо то ҳамин лаҳза баробар аст 1-1. ин ҳам аз навгониҳое аст ки дар пахши мустақими рақобатҳо аз лигаи олӣ аз сӯи масъулияти давлатии телевизиони варзиш рӯи даст гирифта шудааст. дар инъикоси рақобатҳои лигаи олӣ сол ба сол шабакаи телевизионии мо навгониҳои заруриро ҷорӣ мекунад аз фановариҳо ва дастовардҳои навини пахши бозиҳо. мо албатта хафо намемонем ва пайваста кӯшиш мекунем то ҳамқадами замон бошем. ба воситаги ин навгониҳо дар мусобиқоти дигари таҳти масъулияти Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор мешуда низ роҳандозӣ мешавад. аз ҷумла ба ҷоми Тоҷикистон, хуб ҷоми Федератсияи футболи кишвар ин дигаргуниҳо
дар пахши бозиҳои ин мусобиқот низ ба оҳистагӣ тавре гуфтем ворид карда мешавад. ҷаҳонгир эргашев дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. андаке пои бозигари ҳариф деҳқоновро ӯ зер карда буд ва боз як мавриди дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон мешавад. инҷо акнун зидди ҳамлагари марказии дастаи Истарафшан Георге Тете Атрам қоидаи бозӣ вайрон шуд. биёед бибинем. Фирдавс Абдусалимов хато кард. ин дерби аст дӯстони гиромӣ. мо мехоҳем ё на ҳассосият ва шиддатноки рақобат дар бозии имрӯза дар авҷи аъло хоҳад буд ва Истарафшану Хуҷанд ҳатман як бозии бисёр ҳам пуршиддатеро барои мо пешниҳод хоҳанд кард. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ фурсати хубе пайдо мешавад, аммо зарбаи бо сар иҷро шуда дар ин ҳолат тавре мебинед комилан хато рафт. Абдуҷалил Маназаров зарба зад дар ҳамон ҳолат. дастаи Истарафшан дӯстони гиромӣ то кунун дар лигаи олӣ 14 бозӣ гузаронидааст. 3 ғалаба дорад, 4 мусовӣ ва 7 бохт. таносиби голҳо 16/28 аст, яъне онҳо аз голҳои задаашон дида голҳои сардодаашон зиёдтар аст. тарҳи 12 гол ва бо 13 имтиёз тавре гуфтем дар зинаи даҳуми ҷадвал онҳо қарор доранд. поёнтар аз ин тим Ҳулбук мавқеъ гирифтааст бо 10 имтиёз дар зинаи 11 ва Панчер дастаи аз ҳама заифтарин дар лигаи олӣ ҳоло эътироф мешавад, ҳамагӣ 3 имтиёз дорад ва дар зинаи 12 ҷойгир аст ин тим. нофаҳмие ки буд инҷо довар бо даъвати Георги Минасян ва узрхоҳии ӯ аз футболбози ҳариф бартараф кард. маъсалан ҳамин ҳолате ки тӯбро ба қафо мепартофт Минасян барои Амири Фарҳод капитани дастаи Истарафшан бархӯрд ва он боиси норозигиам шуд. ба бозигарони Истарафшан муяссар шуд ки пешрои ҳамлаи навбатии ҳарифро бигиранд, аммо боз ҳам як бархӯрди дигар инҷо дида мешавад. хуб, сардовар ишора мекунад ки на, ҳоҷат нест барои ба майдон баромадани табибон. аз ҷои худ боло шуда истодааст Деҳқонов. биёед бубинем саҳнаи такрориро. ҳаминҷо вақте Фаридун Деҳқонов аз бозигари Хуҷанд дида пештастӣ кард, баъдан як ҳолате буд ки андаке восеб гирифт, вале ҷиддӣ набуд. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап на он қадар партофти хуб, зеро тавре мебинед бисёр ирсоли босурат ва Султонбек Фозилов дар канор наметавонад аввалин шуда ба тӯб расад. дастаи Хуҷанд дар равзанаи гузариши тобистона дар ҳайати худ хело тағйиротҳо ва дигаргуниҳо дошт. баъзе аз бозигарон аз ҳайати ин тим рафтанд, аз ҷумлаи бозигарони асосие ки ҳайати тимро тарк карданд Сергей Сканян ва ҳамчунин Шӯрат Элмуродовро гуфта намон мумкин, яке ба ҳайати дастаи Бахш ва дигаре ба ҳайати дастаи Регар Тадас гузаштанд. аммо дар ин баробар чанд бозигари ҷавон ки хело кам ба майдон мебаромаданд, онҳо низ аз ҳайати даста рафтанд. ба ҷои онҳо бозигарони хориҷӣ ки таҷрибаи хуб доранд ва як қатор футболбозони маҳаллӣ ки дорои таҷрибаи баланд буданд ба дастаи Хуҷанд ҷалб шуданд. ҳама ин тавре гуфтем ба хотири беҳтар кардани натиҷаи ниҳоии дастаи Хуҷанд дар мусобиқоти дохилӣ буд. аммо Хуҷанд аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми кишвар ҳазф шуд. аз даври ҳашак ниҳои онҳо гузашта натавонистанд. аз садди бисёр ҳам мушкилӣ
Истиқлоли Душанбе. Умуман канори рости сеткаи мусобиқа дар ҷоми кишвар ҳарифонро тавре рӯ ба рӯи ҳам қарор дод, ки бисёр рақобатҳои ҷолиб он ҷо дида шуд. аз ҷумла Истиқлол баъд аз ғалаба муқобили Хуҷанд зидди Вахш бозӣ кард ва он ҷо ҳам бозӣ то силсилаи зарбаҳои пеналтӣ тӯл кашид, ки дар ниҳояти кор Вахш комёб шуд. ва Вахш дар навбати худ дар бозии нимниҳоӣ аз Эсхатаи Хуҷанд мағлуб шуд. он бозӣ ҳам то силсилаи зарбаҳои 11 метра рафта расид. аз сӯи дигари сеткаи мусобиқа дар ҷоми кишвар албатта набарди асосӣ дар нимниҳоӣ сурат гирифт бо иштироки Регар Тадази Турсунзода ва Равшани Кулоб. 90 дақиқаи вақти асосӣ ғолибро муайян накард ва дар экстратайми якум бо голи задаи Самандар Қодиров дастаи Регар Тадаз пешсаф шуд ва дар ниҳояти кор дар 120 дақиқа футболбозони шаҳри Турсунзода комёб шуданду соли дуюм пайдар ҳам ба финал баромаданд. ҷои ёдоварист, ки санаи дақиқи баргузории бозии финалӣ маълум нест, аммо аз рӯи нақшае ки Лигаи футболи кишвар дорад, дар даҳаи охири моҳи сентябр мумкин бозии финалӣ баргузор шавад ва макони баргузории бозии ниҳоии варзишгоҳи 20 солагии Истиқлолияти кишвар дар шаҳри Хуҷанд таъин шудааст. вале бозиҳои ҷоми кишвар имсол аз соли гузашта андаке фарқ дорад, зеро мавсими гузашта тамоми марҳилаҳо аз бозиҳои рафту баргашт иборат буданд. имсол аз як бозӣ рақобатҳо иборат ҳастанд. баъд аз хотимаи рақобатҳои даври нимниҳои ҷоми кишвар аллакай бозиҳои даври 15-ум шурӯъ шуданд. дӯстони гиромӣ, инҷо дарвозабон аз мавқеи худ пеш мебарояду ин ҳолатро бартараф мекунад, аммо ҳамзамон бо ин вуҷуд доштани афсайдро ҳам ба эътибор мегиранд доварон. партофти тӯб ва бенатиҷа. ҳолати қаблиро мо шумо мебинем, бале афсайд аст. паси ҷавобӣ бисёр ҳам хуб инҷо сурат гирифт. идомаи ҳамлаи бозигарони Хуҷанд. партофти тӯбро дидем аз сӯи Фирӯз Қараев ва тӯб бо расиш ба бозигари Истаравшан аз майдон берун мешавад. боз тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд баргашт. прессинги онҳо дар канор самар овард, вале акнун бозигарони дастаи меҳмон натавонистанд ҳуҷумро давом диҳанд. хуб, дар ин ҳолат ҳам тавре дида мешавад. бозигари дастаи Хуҷанд тӯбро нигоҳ дошта наметавонад. ин Ҷаҳонгир Эргашев буд ва аут ба фоидаи дастаи мизбон. Ҳусейн Нурматов дар якдигар бозӣ кардан бо ҳамдастаи наздиктаринаш. ҳусейн инҷо тӯбро нигоҳ дошт. акнун футболбозони дастаи Истаравшан тавассути канори рост ба ҳамла мегузаранд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва талоши навбатии бозигарони дастаи Истаравшан ва боз ҳам дар ин ҳолат тавре дида мешавад дар
канори чап Султонбек Фозилов холӣ мондааст. таваҷҷӯҳ кунед, ин бори аввал нест дӯстони гиромӣ ва дар ин ҳолат ҳам вақте тӯб гузашт аз бозигарони дастаи хуҷанд маълум буд ки Султонбек Фозилов имконияти зарбазаниро пайдо мекунад. маъсалан ҳамин пайвастшавиҳои ӯ аз канори чап аллакай ду вазъияти хатарнокро барои дастаи Сарафшан ба вуҷуд овард. имконияти қаблияш албатта боз ҳам беҳтар буд, чун он ҷо зарбаи задаи ӯ рост сӯи дарвоза рафту дарвозабон онро баъдан бартараф кард. дар ҳолати қаблӣ бошад мо тавре дидем садгузории дифоъгари хуҷанд кӯмак намуд то ҳолат бартараф шавад. алишер шукуров ирсоли тӯб ба сӯи ӯ натиҷа надод. тӯбро ба дарвозабон бармегардонад Фирдавс Абдусалимов. Никита Жеймо яке аз трансферҳои асосии дастаи хуҷанд дар афзании гузариши тобистона буд. тӯли дақиқаҳои сипаришуда аз сӯи дастаи хуҷанд мо вазъияти хатарноки ҷиддиро надидем. Сарафшан тавре болотар гуфтам ду фурсат дошт. амири Фарҳод тӯбро боз ба марказ равон мекунад ва дар ин ҳолат акнун садоишаки довар Саидҷон Зайниддинов баланд шуд. зидди Фирдавс Абдусалимов тавре маълум мешавад дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шудааст. бале, акнун ин ҷо ҳам тавре дида мешавад вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи Фаридун Деҳқонов ба назар расид. машмули қоида вайронкуниҳо то рафт афзуда истодааст. бинобар ҳисобҳое ки дӯстони гиромӣ рости гап шахсан худи ман дорам, як қисми рақобат 45 дақиқа агар бошаду боз дақиқаҳои иловагиро барои мисол ҳадди аксар ё ба таври максималӣ 5 дақиқа барои як қисм ҳисоб кунем, қисми якуму дуюм дар алоҳидагӣ дар маҷмӯъ рафти як бозӣ дар лигаи олӣ агар 100 дақиқа идома ёбад, вақти тозаи бозие ки футболбозон дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд аз 50 дақиқа зиёд нест. яъне нисфи ҳамин вақти бозӣ ба ин тартиб бо дар назар дошти ҳатто ҳамон дақиқаҳои иловагӣ ки ҳадди аксар онҳоро 5 дақиқа барои ду қисм ҳисоб кардем, аз 50 дақиқа зиёд нест дар аксари бозиҳои лигаи олӣ ва ин як омиле аст ки каме нигаронкунанда мебошад, зеро вақт бениҳоят зиёд талаф меёбад ба ин тартиб. мисоли тӯб аз вазъияти стандартӣ ва фурсати аввалини хуб барои дастаи хуҷанд инак пайдо шуд, аммо тавре дидед зарба на он қадар хуб ва дақиқ гӯем бо ҳадафбандии хос сӯи дарвоза иҷро шуд. дар ҳамон нуқтае ки Дилшод Дадабоев буд, тӯб рост ба ҳамон ҷо омад. Ҷаҳонгир Эргашев довар ишора мекунад ки на, чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад. аз нав фишори футболбозони дастаи хуҷандро мебинем, онҳо дар нимаи майдони ҳариф боз тӯбро ба худ баргардонданд, аммо Фирдавс Абдусалимов хато кард. амири Фарҳод дар маркази майдон ӯ тӯбро аз даст медиҳад, вале ҳамдастояш зуд тавонистанд боз тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон кунанд. Эргашев, Тулқин Эргашев аст, ин бозигари ӯзбекистонӣ дар ҳаёти дастаи Сарафшан ва зарбаи бениҳоят қавӣ аз сӯи ӯ. Чӣ зарбаи олие буд аз масофаи дур. бо пои чап бениҳоят хуб зарбаро иҷро кард Тулқин Эргашев. ҳоло дӯстони гиромӣ ҳатман мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба зарбаи иҷро кардаи ӯ. гӯшаи болоии самти чапи дарвозаи Никита Жейморо
мавриди нишон қарор дод ва наздик буд ба ҳадафи худ расад, аммо ба ҳар ҳол дарвозабон Никита Жеймо аз удаи бартараф кардани зарба баромад. шумораи зарбаҳои кунҷи дар маҷмӯъ ба 4 то расид. 3-1 Истаравшан пешсаф аст. ба ҳуҷуми хатарноке ки Хуҷанд чанд лаҳза пештар аз ин дошт, Истаравшан бо як ҳуҷуми хатарноки дигар посух дод. ҳоло идомаи бозиро хоҳем дид. албатта дар набарди имрӯза ғайр аз бисёр кашмакашҳову мубориза баҳри ҳар ваҷаб замин, ҳамчунин бозии хубу зеборо ҳам ин дастаҳо барои мо пешниҳод мекунанд. ба ин чиз низ шакку шубҳа нест. бозигарони Истаравшан тӯбро ба худ бармегардонанд. Ҳусейн Нурматов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва акнун бибинед фишори футболбозони Истаравшан чӣ гуна афзуда истодааст дар ин лаҳзаҳо. бори дигар аз зовияи диди дигар зарбаи задаи Тулқин Эргашевро мо шумо мебинед. Ҳусейн Нурматов аз авт тӯбро ба ҷаримагоҳ равон кард, аммо ҳамдастаҳояш ҳарчанд ду нафар буданд барои тӯб талош карданду дар ниҳояти кор ҳар дуи онҳо низ комёб нашуданд. Фаридун Деҳқонов дар нақши дифоъгари охир хело хуб бозӣ мекунад. аз нав бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба хатти ҳамла равон карда истодааст. Ҳусейн Нурматов вариантҳоро ҷустуҷӯ мекунад. барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ воқеан мухлисони зиёд ташриф овардаанд. дӯстони гиромӣ, инҷо фурсати навбатӣ барои дастаи Истаравшан ва бубинед инҷо чӣ фурсате аз даст меравад барои Тулқин Эргашев. хуб, ин лаҳзаҳо мо тағйиротро мебинем дар ҳайати дастаи Хуҷанд ва ин бештар тағйироти иҷборӣ аст. дӯстони гиромӣ, зеро дар ҳамон ибтидои бозӣ вақте бархурд дошт бо дарвозабон Дилшод Дадабоев ва баъдан ба замин рафта бархурд Григорий Минасян осеб гирифт ва акнун ба ҷои ӯ Шӯҳратҷон Шоҳназаров бозиро давом медиҳад. чанд лаҳза махсус ором истодам то ин ки мову шумо он фаъолие ки мухлисони дастаи Истаравшан доранд онро шунида бошем. воқеан дастгирии бисёр хуб ва арзанда аз сӯи мухлисони дастаи Истаравшан дар ҳар бозиҳо дида мешавад, махсусан дар бозиҳои хонагӣ дар Истаравшан арена. ва илова бар ин бояд бигӯем ки фан-клуб ё гурӯҳи мухлисони ашаддии дастаи Истаравшан соли гузашта аз сӯи лигаи футболи кишвар ҳамчун беҳтарин фан-клуби мухлисон тарафдорони дастаҳои лигаи олӣ муаррифӣ шуда буд ва эътироф гардид. инҷо ҳуҷуми бисёр хатарнок бо иштироки бозигарони дастаи Хуҷанд аз канори рост ба вуқӯъ пайваст ва биёед такроран бубинем ҳолате ки ҳуҷум ташкил мешавад. Алишер Шукуров бо як пас тӯбро ба ҷаримагоҳ тавре равон кард ки бе ягон мушкилӣ Далер Шарипов партофти тӯбро анҷом медиҳад. касе пешироҳи Далер Шариповро дар ҳамон ҳолат нагирифт. зарбаи кунҷӣ Евгений Терзи дар назди тӯб. ин дуюмин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи Хуҷанд дар бозии имрӯз аст. на он қадар партофти хуб, аммо ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Хуҷанд боқӣ монд. боз як ирсоли дигар, бархурд байни бозигарон, аммо довар ишора мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад. бозигари дастаи Истаравшан дар ҷаримагоҳ афтидааст ва акнун довар
баъд аз он ки вазъият хотима ёфт ба назди бозигари Сарафшан меояду аз аҳволи ӯ пурсон мешавад. такроран метавонед бубинед ҳолатро. Даврон Эргашев ва бозигари дастаи Сарафшан дар ҳолати қаблӣ бархӯрда буд. ба Бобур Қосимов тавре инҷо дида мешавад кӯмаки тиббӣ акнун лозим аст. суҳбати сардовари рақобати имрӯз Саидҷон Зайниддинов бо гурӯҳи видеодоварон инҷо дида мешавад. ва аз тарафи дигар бояд ба майдон баргардад Бобур Қосимов. ва рақобат акнун идома меёбад. пас ба марказ аз дур зарбаи бозигари дастаи Хуҷанд, аммо хело ҳам баланду ноаниқ. хуб дӯстони гиромӣ, тавре болотар гуфтем рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар дар даври 15-ум дирӯз 19 август шурӯъ шуданд. барқчӣ бо дастаи артиш бозӣ кард ва рақобат бидуни гол 0-0 ҷамъбаст шуд. рақобат дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ бошад. 1-0 ба фоидаи Истиқлол хотима ёфт. голи ягонаи Истиқлолро Сиёвуш Ҳақназарӣ легионери нави даста ки аз ҷумлаи Исломии Эрон аст ба ҳадаф расон аз пеналти ва ба ин тартиб Истиқлол 1-0 пирӯз шуд. имрӯз дидори дастаҳои Сарафшану Хуҷанд баргузор мешавад ки онро дар пахши мустақим мо шумо тамошо дорем. пагоҳ ду бозии дигар моро дар пеш интизор аст. вахш бо ҳосилот дар шаҳри Бохтар соати 17 бозиро шурӯъ мекунанд. баъдан Эсхата дар хонаи худ бо Ҳулбук бозӣ мекунад. соати 19 бозӣ шурӯъ мешавад. ва охирин рақобат бозии марказии даврам ҳаст бо иштироки Равшану Регартадаз рӯзи 24 август дар Кулоб Арена барпо хоҳад шуд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ инҷо акнун Фирӯз Қараев бо аҳамият буд, бо диққат буд ва он хатое ки дар ирсолҳои қаблии бозигарони дастаи Сарафшан содир кард ба он роҳ надод. тӯб дар ихтиёри футболбозони Сарафшан аст. аз ин хотир довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. дур аз майдон акнун худи бозигарони Сарафшан берун мекунанд, зеро як ҳамдастаи онҳо андаке осеб гирифтааст. ба Ҳусейн Нурматов ин лаҳзаҳо акнун кӯмаки тиббӣ мерасонанд. баъд аз хотимаи бозиҳои даври мазкур дар лигаи олӣ танаффус хоҳад буд. дӯстони гиромӣ умуман дар ҷоми кишвар низ ҳамчунин гап дар сари он аст ки дар пеш моро мусобиқаи бисёр муҳим бо иштироки дастаҳои мунтахаби минтақаи Осиёи марказӣ интизор аст, яъне ҷоми миллатҳои КАФА ё ҷоми миллатҳои Ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ
бо сабаби оне ки бозии аввали дастаи мунтахаби кишвари мо дар ин мусобиқа ба рӯзҳои фифа рост намеояд. андаке барвақттар тайёриҳоро истодии мураббиён шурӯъ мекунанд ва аз ин сабаб дар бозии лигаи олӣ низ як муддати муайян таваққуф хоҳад буд. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Сарафшан. ирсоли тӯбро мебинем. Фирӯз Қараев ин ҳолатро бартараф кард. баъд аз он зарбаи қавитарин дарвозабон бармегардонад ва боз як шонси дигар. тӯб ба фикрам баъд аз зарбаи дуюм ба сутуни дарвоза расида баргашт. идомаи ҳамла боз ҳам як талоши дигар. дувар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. фурсати беҳтаринро Георги Тете Атрам дар лаҳзаи қаблӣ аз даст дод. набарди ҳақиқӣ акнун шурӯъ шуд. дербии суғдзамин шаҳроварди вилояти суғд тавре мо болотар гуфтем осону оддӣ нахоҳад буд барои ҳарду ин дастаҳо. як бори дигар метавонед бубинед зарбаи бисёр ҳам қавӣ аз сӯи Бобур Қосимов. дарвозабон баргардон. зарбаи дуюмро ҳам Никита Жеймо бартараф кардааст. бубинед ҳолат чӣ гуна мушкил буд барои ин дарвозабон. дар ҳолати дуюм низ тавонист сари вақт кунҷи наздики дарвозаро маҳкам кунад. то ин лаҳза аллакай 4 сейви бисёр муҳим дошт Никита Жеймо. ба хотир оред зарбаи задаи Султонбек Фозиловро, баъдан зарбаи аз дур иҷро кардаи Тулқин Эргашевро ва инак зарбаи навбатии аз дур задаи боз як бозигари дигари Сарафшан Бобур Қосимов ва аз масофаи наздик дарвозаро ба нишон гирифтани Георги Тете Атрамро. яъне 4 имконияти бениҳоят хуби голзанӣ бо иштироки бозигарони дастаи Сарафшан аллакай ба вуқӯъ пайваст дар дидори имрӯза. Сарафшан шояд бисёриҳо фикр кардан бо дар назар дошти ҳолати феълияш дар ҷадвал дастае хоҳад буд ки дар ин дидор ҳамчун дастаи камбаҳо эътироф мешавад. аммо на, агар мо воқеиятро бигирем аз ҳисоби бозӣ, аз ҳисоби ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ онҳо ҳоло аз дастаи хуҷанд дида беҳтару хубтар бозӣ карда истоданд. дар маҷмӯъ бозии муайяне дастаи хуҷанд дорад, аммо вазъиятҳои хатарнок то кунун ба миён наомадааст бо иштироки онҳо. танҳо як фурсатро метавонем ба хотир орем, он ҳам чандон гӯем имконияти хуби голзанӣ эътироф намешавад. байроншани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигари хуҷандро ба қайд гирифт Саидҷон Зайниддинов. такроран мо шумо мебинем Шӯҳрат Шоназаров дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозиро вайрон карда буд. зуд аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд тавассути канори рост. ҳоло бозигарони Сарафшан як кӯшиши дигар доштанд барои роҳандозии ҳамла ва инҷо акнун тавре дида мешавад бархурд ба миён омад. дувар дар ин лаҳза аз бозигарони дигар хоҳиш дорад ки дахолат накунанд ва ишора дорад ки ман худам қарор қабул мекунам. корти зард ба Тулқин Эргашев аз ҳайати Сарафшан нишон дода шуд. ҳамчунин корти зард ба Фирдавс Абдусалимов ҳам ба фикрам нишон додааст ё на. ҳар ҳол ҳамин гуна навиштаҷот баромад. хуб биёед бубинем. инҷо воқеан ҳам Тулқин Эргашев бисёр хатарнок бозӣ кард муқобили Ҷаҳонгир Эргашев. аз паси ӯ рафта ба пояш зарба зад ва ҳоло
довар албатта қарор баровард, лек будани варро ҳам дӯстони гиромӣ дар ин лаҳза бояд мо фаромӯш накунем. хуб, корти зард албатта ба Тулқин Эргашев нишон дода шуд. ва фикрам ба Фирдавс Абдусалимов корти зард набуд дар ҳамон ҳолат. зеро тавре дида шуд, ӯ аслан ҳеҷ иштироке надошт дар бархӯрди қаблӣ. Асилҷон Бегимқулов ҳоло бояд азал тӯбро ба бӯзи дарорад. партофти ӯ дарвозабон инҷо пештасӣ мекунад ва бо ҳамин ин ҳолатро Дилшод Дадабоев бартараф кард. корти зард ба футболбози дастаи Хуҷанд барои халал расонидан ба дарвозабони ҳариф. Далер Шарипов бо баргаи зард ҷазо дода шуд. ана ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. То ба охир истодагарӣ кард, сад гузошт ва ба ин амал кардаш албатта иҷоза надод ки сари вақт дарвозабони Саравшан тӯбро ба бӯзи дароварда ҳуҷуми ҳамтимони худро оғоз намояд. вақти асосии нимаи якум дӯстони гиромӣ инак хотима ёфт. ҳоло барои мо маълум накарданд ки чанд дақиқа вақт илова шуд. мубориза идома дорад. ҳамлагари қавиҷусаву қоматбаланди африқоӣ дастаи Тарафшан хело талоши зиёде кард Георге Тете Атрам, аммо ин ҳама бенатиҷа буд дар лаҳзаи қаблӣ. 3 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми аввал. тавре гуфтам, агар мо вақти тозаи бозиро дар майдон ба ҳисоб гирем, дар аксари бозиҳои лигаи олӣ барои як қисм 25 дақиқаро ташкил медиҳад. мутаассифона хело вақт беҳуда талаф меёбад. дар ҳамаи бозиҳо ин ҳолат дида мешавад ва фикр мекунам дар маҷмӯъ бояд мураббиёни дастаҳои лигаи олӣ ва худи футболбозонам барои нишон додани бозии бисёр ҳам хубу зебо, диданӣ ва қобили таваҷҷӯҳ гӯем диққат кунанд беҳтар аст. як зарбаи хуб аз масофаи дур чанд лаҳза пештар аз ин аз сӯи футболбози Хуҷанд дида шуд. Алишер Шукуров буд ки дарвозаро аз масофаи дур ба нишон гирифт, аммо дар мавқеи худ Дилшод Дадабоев дарвозабони Тарафшан устувор буд. аз даврае ки мо Алишер Шукуровро дар Куктош дар хотир дорем, ин футболбоз бисёр хуб аз дур зарба мезанад.
бозӣ бояд идома ёбад, мегӯяд довар. ҷаҳонгир Эргашев на он қадар паси хуб аз сӯи ӯ ва баъдан бархӯрди бисёр ҷиддӣ. ва инҷо корти сурх акнун ба футболбози дастаи Истарафшан. корти сурхи мустақим, дӯстони гиромӣ. Саидҷон Зайниддинов қарори худро баровард. ҳоло мо акнун мебинем ки оё гурӯҳи видеодоварон ҳам ин қарори ӯро тасдиқ мекунанд ё на. набардҳо бо иштироки Истарафшану Хуҷанд нақтаи охир камандар кам ҳолатҳое буд ки гӯем дар онҳо корти сурх дида нашавад. ҳоло муҳим ин аст ки бозигарони ҳар ду даста андаке ором шаванд. ва бале дар саҳнаи такрорӣ ин чизро беҳтар диданамон мумкин буд. Бале дӯстони гиромӣ, инҷо бисёр дағао рафтор кард футболбози дастаи Истарафшан. бинед баъд аз зарба задан чӣ гуна ба пои Фирдавс Абдусалимов бармехӯрад. дифоъгари Истарафшан Абдуҷалил Маназаров. ва нофаҳмӣ байни Даврон Эргашеву боз як бозигари дигари Истарафшан дар ин лаҳзаҳо дида мешавад. ин албатта метавонад боиси ҷангу ҷанҷоли дигар шавад. бубинед ҳолатро. ана ҳаминҷо баъд аз зарба задан мераваду ба бозигари ҳариф бармехӯрад. Абдуҷалил Маназаров ва худи довар акнун ишора бар он дорад ки рафта ҳолатро мебинад. хуб мебинем ҳолатро. хуб як чизе аст ки шояд андаке ҳолатро сабук мекунад барои бозигари дастаи Истарафшан. ин дар масофаи наздик бо Абдусалимов қарор доштани онҳо аст. дар ин гуна маврид агарчанде инҷо осеб расонид ба Абдусалимов Абдуҷалил Маназаров, аммо гӯем таъсири ин осеб камтар аз назар ба оне ки каме аз дуртар агар футболбоз ҳаракат кунаду бо шиддати том ба пои ҳариф зарба занад. бале тасдиқ мекунад. бо дидани вар ягон ҳолати сабуккунандаро пайдо накард барои бозигари Истарафшан. Саидҷон Зайниддинов ва аз майдон хориҷ мекунад Абдуҷалил Маназаровро. хуб биёд бубинем ҳолатро. зарбаи мустақим ба пои ҳариф. инҷо ҳарчанд барқастона набуд, аммо бори дигар такрор мекунем ки бисёр бо шиддати том зарба дида шуд ба пои Абдусалимов ва бо ҳамин осеби ҷиддӣ гирифт бозигари узбек. акнун аз ҷои худ боло мешавад ӯ. шумораи қоидаи ронкуниҳо дар маҷмӯъ ба 10 то расид. 6 бор бозигарони Истарафшан ва 4 бор бозигарони Хуҷанд ба хато роҳ доданд. голи аз зарбаи ҷаримавӣ задаи Даврон Эргашев дар хотирамон ҳаст. дӯстони гиромӣ, инҷо боз ҳам ӯ аз масофаи дур аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман тӯбро равон мекунад, аммо ин дафъа тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. хуб
мазарат 3 дақиқа вақти илова кардаи довар. Инҷо акнун тавре мебинед наздики 8 дақиқа идома ёфт ва маҳз дар ҳамин дақиқаи сеюм илова шуда ки мебоист баъд аз он хотима ёбад нимаи якум як ҳолати ҷанҷол барангез иттифоқ афтоду мо корти сурухро дидем. нимаи аввал бидуни гол хотима меёбад, аммо шиддати баланди бозӣ, рақобати пурэҳсосу ҷолиб бо иштироки Исаравшан ва Хуҷанд дида шуд. хоҳем дид ки нимаи дуюм чӣ гуна сурат мегирад ва чӣ бозиеро ин дастаҳо барои мо дар қисми дуюм нишон медиҳанд. ҳоло бошад бидуни гол дастаҳо ба танаффус мебаранд. мо низ каме танаффус хоҳем кард.
бинандагони гиромӣ ва мухлисони арҷманд, ин варзишгоҳи Истарафшан арена аст дар шаҳри Истарафшани Бостонӣ ва имрӯз дар доираи бозиҳои даври 15-уми Лигаи олии футболи кишвар дар мавсими 2025 дастаи маҳаллии Истарафшан муқобили дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бозӣ дорад. Дерби Суғдзамин ва ё шаҳроварди вилояти Суғд ва силоҳи дигар бисёр пуршиддату ҷолиб дар нимаи аввал сурат гирифт. Ҳарчанд мушоҳиди гол нашудем, аммо фурсатҳои голзанӣ зиёд буд, махсусан барои дастаи Истарафшан ки 4 имконияти беҳтарин доштанд, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳоро истифода набурданд. дар навбати худ ҳуҷумҳо аз сӯи дастаи Хуҷанд ҳам сурат гирифт, аммо онҳо чандон хатарнок набуданд. вале дар дақиқаи иловагӣ як ҳолати гӯем нигаронкунанда барои мухлисони дастаи Истарафшан сурат гирифт, зеро дифоъгари ин тим корти сурх гирифт, Абдуҷалил Маназаров, ва акнун Истарафшан дар қисми дуюми рақобат як нафар кам бозӣ хоҳад кард. дар оғози қисми дуюм дар ҳайати ҳар ду даста як нафари футболбозон инҷо иваз мешаванд ва хоҳем дид ки ин тағйиротҳо ба рафти бозии дастаҳои мазкур чӣ таъсире мерасонад ва дар маҷмӯъ акнун як нафар кам будани дастаи Истарафшан чӣ натиҷае медиҳад. Хуб, бозигари Хуҷанд афтид дар ин ҳолат, аммо бозӣ идома ёфта истодааст ва инам сар додани ҳар гуна наводҳои кимиёӣ аст дар варзишгоҳ аз сӯи мухлисон тарафдорини дастаи Истарафшан. Парвизҷон Деҳқонов рақами 70 аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ рақами 77 Саид Шобозоров аз ҳайати эҳтиётии дастаи Истарафшан ба майдон омад. акнун дар ҳайати дастаи Истарафшан ин аввалин тағйирот аст. инҷо бисёр дағал бозӣ мекунад футболбози дастаи Хуҷанд ва ҳамин лаҳзаҳо мумкин аст бозигари дастаи Хуҷандро ҳам сардовар ҷазои сахте диҳад. аз ҷои худ боло шуда бо усули қайчӣ мехост зарба занад Алишер Шукуров ва барои ин қоида вайронкунӣ ба ӯ корти зард нишон дода мешавад. хуб, дар ҳайати дастаи Хуҷанд бошад аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 2 дифоъгари канории Фахриддин Аҳтамов ба майдон баромад. ӯ акнун ба ҷои Фирдавс Абдусалимов бозиро давом медиҳад. ҳолатро як бори дигар мову шумо дида мебароем. бале, ва бозигари ҳариф бархурд дар ҳамон ҳолат Алишер Шукуров. фаулии мухлисони дастаи Истарафшанро мо болотар ишора карда будем, аммо рости гап дӯстони гиромӣ, то куҷо чунин амалҳо мумкинанд дар варзишгоҳ дар рафти бозиҳои Лигаи олӣ барои мо аён нест. аз рӯи тавсияҳое ки ҳаст ба фикрам аслан иҷозат нест. мавсими қаблӣ чунин ҳолат чанд бор ба миён омад ва дар мавсими нав аз рӯи тавсияҳое ки ҳаст сар додани ҳар гуна гӯем наводҳои кимиёӣ ки дуди ғализи онҳо баъдан метавонад ба саломатии мухлисону алоқамандони футбол ва меҳмонони варзишгоҳ таъсири манфӣ расонад иҷозат дода нашудааст. аз Давронҷон Эргашев тӯбро гирифт бозигари дастаи Истарафшан ва дарҳол баъдан зарба зад. Турқин Эргашев буд, аммо он зарба натиҷа надод. хуб, биёед акнун ба пуррагии ҳайатҳои ҳар дастаро як бори дигар барои қисми дуюм ёдовар шавам. дӯстони гиромӣ, дастаи мизбон Истарафшан бо ҳайати зерин бозиро давом медиҳад. Дилшод Дадабоев дар хати дарвоза аст. футболбозони хати дифоъ Амири Фарҳод, Ҳусейн Нурматов ва ҳамчунин Саидшо Бозоров ҳастанд. Бобур Қосимов ҳам мумкин аз хати нимуҳофиза ба хати дифоъ баргашта ба ҳамдастояш кӯмак мекунад, зеро дифоъгари марказии ин тим Абдуҷалил Маназаров корти сурх гирифта аз майдон хориҷ карда шуд. дар мавқеҳои дигар Ҷаҳонгир Сафаров, Турқин Эргашев, Султонбек Фозилов, Парвизҷон Деҳқоновро болотар гуфтем ки иваз карданд.
бозӣ доранд ва дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ Георге Тете Атрам, сармураббии даста Тоҳирҷон Муминов аст. зарбаи кунҷиро бо иштироки бозигарони дастаи Хуҷанд мебинем ва баъдан ман ҳайати дастаи Хуҷандро ҳам барои шумо бори дигар ёдовар мешавам. аз зарбаи кунҷӣ Фирӯз Қараев бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. ирсоли тӯб, ин вазъият бартараф шуд. хуб, зарбаро мебинем, бале, аммо садгузории сари вақти аз сӯи Бобур Қосимов буд. боз ҳам ирсоли тӯб ва инҷо футболбозони Сарафшан тавонистанд дар маҷмӯъ ин ҳолатро бартараф кунанд. ҳарчанд фурсати зарбазанидо дар ҷаримагоҳи ҳариф истода пайдо кард Евгений Терзи. дар хати дарвозаи дастаи Хуҷанд Никита Жеймо аст, футболбозони хати дифоъ Фирӯз Қараев, Фахриддин Аҳтамов, Давронҷон Эргашев ва Асилҷон Бегимқулов ҳастанд. дар хати нимуҳофиза Алишер Шукуров, Евгений Терзи, Шӯрат Шоназаров, ки дар қисми аввал Григорий Манасянро иваз кард. бозӣ доранд дар хати ҳамла Ҷаҳонгир Эргашев, Далер Шарипов ва Игор Вукчевич ҳастанд. сармураббии даста Александр Кристинин аз кишвари Русия. тарҳи умумии ҷойгиршавии бозигарони Хуҷанд тавре гуфтем дар қисми якум барои мо 4-4-2 нишон дода шуд, аммо аз эҳтимол дур нест ки мо пайвастшавии зиёди Далер Шариповро ҳам дар баробари Ҷаҳонгир Эргашев ва Игор Вукчевич ба хати ҳамла мебинем. аз ин хотир метавонем бигӯем ки бо се ҳамлагар дар маҷмӯъ Хуҷанд бозӣ дорад. ирсоли навбатии тӯб ва акнун тӯб аз ҳаман мегузараду аз майдон берун мешавад. дастаи Сарафшан нимаи дуюми мавсимро дар хонаи худ бо пирӯзии зидди ҳосилот дар даври ҳаштакниҳои ҷоми кишвар шурӯъ кард, аммо баъдан дар бозии даври чаҳорякниҳоӣ аз эсхата мағлуб шуд ва дар ин байн боз як бозии дигар Сарафшан бо эсхата дошт дар чемпионат дар доираи бозиҳои даври 14ум, ки он бозӣ бидуни гол 0-0 ҷамъбаст шуд. тӯбробои бозигарони дастаи Хуҷанд тавассути канори рост ҳоло ҳуҷуми меҳмонон идома дорад. дар пойҳои худ устувор боқӣ мемонад Далер Шарипов, аммо ба ҳар ҳол аз ӯ тӯбро гирифтанд. зарбаи қавитарин аз масофаи дур ва Дилшод Дадабоев тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. баъд аз он бошад мо иштибоҳи дарвозабони Сарафшанро мебинем ва бо ҳамин ҳисоб кушода мешавад. дӯстони гиромӣ, як гурӯҳ аз мухлисон тарафдорони дастаи Хуҷанд ҳам дар майдон ҳастанд ва барои истиқбол аз голи худ бозигарони дастаи Хуҷанд ба назди мухлисон тарафдорони худ омаданд. Далер Шарипов ба ин тартиб дӯстони гиромӣ голро зад дар дақиқаи 53 ва ҳоло мо боз ба саҳнаи такрорӣ таваҷҷӯҳ хоҳем кард. дар рафти ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Сарафшан доштанд тавре дида масалан ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Хуҷанд доштанд тавре дида мешавад. дар миёнаи майдон дар канори рост онҷо ҳолате буд ки бозигари дастаи Сарафшан баъд аз бархӯрд дар замин хобида буд. ҳуҷум давом кард. албатта ин чиз манъ нест, инро бояд бигӯем. чунин ҳолат дар бозии дастаҳои Барселонаву Малёрка ҳам дида шуд дар даври якуми Ла Лигаи Испания. ва баъд аз он зарба аз масофаи дур буд. тавре мебинед дарвозабон зарбаро баргардонд Дилшод Дадабоев, аммо баъд аз он дифоъгарон ба ӯ кӯмак карда натавонистанд ва Далер Шарипов пешдастӣ карду аз дохили ҷаримагоҳ бо як зарбаи дақиқи худ тавонист ҳисобро кушояд.
хуб, ҳоло расман голро ба эътибор нагирифтаанд ба фикрам. биёед бубинем. Медонед чӣ дӯстони гиромӣ, медонед чӣ? Дар ин ҳолат вақте зарба иҷро мешавад, Далер Шарипов дар офсайд аст. Далер Шарипов дар офсайд аст. Ин чизро мо дар як саҳнаи такрорӣ дидем. бале, офсайд. мо болотар гуфтем ки он ҷо офсайд буд. нуқтаи ҷои зарбаро агар аҳамият диҳед, аллакай дар ҳамон ҷо Далер Шарипов ва ҳамчунин як ҳамдастаи дигари ӯ дар офсайд ҳастанд ва Далер Шарипов бо истифода аз ин бартарии худ баъдан гол мезанад. Ана ҳамин ҷо таваҷҷӯҳ кунед. ҳатто се футболбози дастаи Хуҷанд тавре мо мебинем. Игор Вукчевич, Ҷаҳонгир Эргашев ва Далер Шарипов ҳар се дар офсайд ҳастанд. Далер Шарипов ки гол зад, фарқ надорад агар ду нафар дигар ҳам гол мезаданд, гол ҳатман бекор карда мешуд. Он ҷо офсайд буд. нуқтаи ҷои зарбаро мо вақте аҳамият додем, ин чиз дарҳол бароямон аён шуд. партофти навбатии тӯб ба ҷаримагӯи дастаи Сарафшан, аммо ин ҳолатро акнун тавре мебинед Саидшоҳ Бозоров бартараф мекунад. фишори футболбозони дастаи Хуҷанд бештар шуда истодааст. Албатта ин чиз табиӣ аст, зеро онҳо як нафар зиёданд дар майдон ва бо истифода аз бартарии худ аз дидгоҳи шумораи бозигарон мехоҳанд зудтар ба ҳадафи худ расанд. ҳоло вазъияти стандартии навбатӣ боз як имконият аст барои Хуҷанд. аз сӯи дигар барои Сарафшан як санҷиши дигар. партофти тӯбро дидем. Акнун Хуҷанд аз ҳисоби зарбаҳои кунҷӣ ба пеш баромадааст. чорумин зарбаи кунҷии онҳоро мо дидем. боз ҳам офсайд. ин дафъа акнун Ҷаҳонгир Эргашев дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. бале, ҷои шаку шубҳа нест. дар саҳнаи такрорӣ ин чизро мо хело хуб дидем. шумораи офсайдҳо то кунун бозигарони дастаи Хуҷанд се бор дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. корти зард ба дарвозабони Сарафшан ба фикрам нишон дода шуд. бале, ба Дилшод Дадабоев барои вақтро кашол доданд. ҳамчунин Дилшод Дадабоев ишора мекунад ки ҳоло ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. дар маҷмӯъ дӯстони гиромӣ нимаи аввали рақобат албатта ҷолибтар ва пуршиддаттар сурат гирифта буд. ҳоло дар бораи қисми дуюм хулосагирӣ кардан барои мо барвақт ҳам ҳаст, аммо ба ҳар ҳол он таъссуроте ки нимаи аввал гузошт хело хуб буд. фикр мекунам барои мухлисони тарафдорони ҳар ду даста ва ҳамчунин барои мухлисону коршиносони бетараф. ин чиз як ҳолати маъмулӣ аст дар бозиҳое ки як даста вақте як нафар кам боқӣ мемонад, кӯшиш мекунад бо ҳар роҳу восита вақтро талаф диҳад. аммо аз ҷониби дигар ҳолатҳое метавонанд пайдо шаванд дар ин байн ки боз гӯем барои дар ҳисоб ба пеш баромадани тиме ки 10 нафара бозӣ мекунад замина ҳам гузорад. тӯб дар майдон боқӣ монд.
як аксулуҷуми саре, як зарбаи дақиқ аз масофаи дур шояд кори Сарафшанро баъдан осон ҳам мекунад. аммо Хуҷанд чӣ гуна вокуниш нишон медиҳад ба чунин ҳолат ва дар идома дастпарварони Александр Кристинин чӣ гуна бозӣ хоҳанд кард? ин низ яке аз саволҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, қоидаи бозӣ вайрон шуд. ба тавре мебинем зидди Тулқин Эргашев вайрон шудани қоидаи бозӣ дида шуд. ба Фахриддин Аҳтамов корти зардро ҳам довар нишон медиҳад. бале, ҳолате буд ки Тулқин Эргашев дар сурати гузаштан аз канор метавонист сӯи дарвоза ҳаракати худро идома диҳад. аммо Фахриддин Аҳтамов зидди ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. бори дигар метавонед бубинед дер кард дифоъгари канории дастаи Хуҷанд ва баъдан бо доштани бозигари ҳариф аз шонааш, аз китфаш дақиқтар агар бигӯем ӯро афтонд. вазъияти стандартиро мебинем. имкониятҳои хуби голзанӣ барои дастаи Сарафшан шояд маҳз дар ҳамин гуна ҳолатҳо ба миён ояд, яъне ҳангоми вазъиятҳои стандартӣ. Бозоров партофти ӯ ба ҷаримагоҳ. инҷо идомаи муборизаро мебинем. ирсоли тӯб, на, дифоъгарони Хуҷанд бартараф кардан, аммо ба ҳар ҳол дар маҷмӯъ таркиборӯие ки бозигарони Сарафшан нақша доштанд амалӣ кунанд бисёр зебову диданӣ буд. боз як партофти дигар ба наздикии ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд, аммо ин дафъа акнун дарвозабон Никита Жеймо аз мавқеи худ пеш мебараду ҳолатро бартараф мекунад. то ҳамин лаҳза агар суол гузошта шавад ки беҳтарин бозигари ин дидор ки аст, фикр мекунам бо дар назардошти он 4 сейви муҳиме ки дар қисми аввал дошт, аксари коршиносон ва мухлисони бетараф маҳз номунасаби Никита Жеймо дарвозабони дастаи Хуҷандро ба забон меоранд. аммо дӯстони гиромӣ, беҳтарин бозигари дидор будани дарвозабон, махсусан тиме ки як нафар зиёд бозӣ карда истодааст дар майдон, ин чандон нишонаи хуб нест. ту ба даст расид. бале, Талер Шарипов аз кишвари Ӯзбекистон баргашт. давоми чанд соли охир дар бошгоҳи гуногуни Ӯзбекистон бозӣ мекард, махсусан то мавсими гузашта дар дастаи Металлург буд. узви дастаи мунтахаби олимпии кишвар аст Талер Шарипов ва мумкин ба аз сӯи сармураббиёни дастаи мунтахаби олимпии кишвар ба ҳайати дастаи ҷавонони то 23 сола низ ҷалб шавад дар моҳи сентябр. ҳаракатҳои Георги Тете Атрам инҷо натиҷа надоданд. Даврон Эргашев пас ба марказ. Алишер Шукуров партофти ӯ ба канори дост. Евгений Терзи идомаи ҳуҷумро акнун тавассути канори рост мебинем. футболбозони Хуҷанд наздиктар омада истоданд ба ҷаримагоҳи ҳариф ва инҷо довар ишора мекунад ки на, чизе нест. ба ҳар ҳол баъдан вайрон шудани қоидаи бозиро ба эътибор гирифт пас аз оне ки тӯб аз ихтиёри бозигарони Сарафшан берун шуд. маъмулан албатта ин кори доварон дуруст аст дӯстони гиромӣ, зеро онҳо интизор мешаванд ки агар Сарафшан баъд аз оне ки ҳарчанд зидди бозигари ин тим қоидаи бозӣ вайрон шуд, тӯбро нигоҳ дошту ҳуҷумро роҳандозӣ кард, пас доварон халал намерасонанд. имкон медиҳанд ҳатман
ба ин тартиб ҳуҷум давом меёбад. Вале чун тӯб аз ихтиёри ин даста берун мешавад, қоидаи вайронкуниро сипас ба эътибор мегиранд. акнун бозигарони дастаи Сарафшан ҳам фаъол шуда истоданд. ва ин лаҳзаҳо мо эҳсос намекунем ки из Сарафшан як нафар кам аст. ибтидои қисми дуюми рақобат баъд аз танаффус берун шудани ҳар даста, албатта маълум аст ки онҷо сармураббии дастаи Хуҷанд тавсияҳои зарурӣ дода буд ки зуд ба фишор гузаранд, аз бартарии худ истифода баранд. андаке эҳсос мешуд, аммо ҳоли ҳозир на. вале мумкин аст баъд аз дақиқаи 75 ин омил боз таъсири худро расонад, зеро маъмулан баъд аз дақиқаи 75 хастагӣ дар бисёре аз футболбозон дида мешавад. онҷо бартарии як бозигар дар майдон сипас мумкин таъсири вижаи худро расонад. фаромӯш намекунем ки дастае ки 10 нафара боқӣ мемонад, онҳо аз ҳад зиёд қувва ва нерӯи худро мутамарказ карда бозӣ мекунанд ва ин метавонад дар идома барои онҳо ҷиҳати боз ҳам муқобилияти бештар нишон додан ба ҳариф кӯмак расонад. Александр Крестинин аз оне ки ибтидои корномааш дар Хуҷанд чандон хуб сурат нагирифт, ҳоло шояд хело дар ғаму андӯҳам ҳаст. тавре гуфтем ду бозии аввалро мураббии мазкур бохт, ҳам дар баробари Истиқлол ва ҳам дар баробари Равшан. умуман силсилаи бозиҳои мушкил дастаи Хуҷандро дар моҳи август интизор буд ва бозии имрӯз ҳам дар сафар зидди Равшан муқобили ҳарифи азалии худ дар дербии вилояти Суғд осон нахоҳад буд барои Хуҷанд. ин чиз аз аввал маълум буд. тӯб дар майдон боқӣ монд ё на? аут аст. ҳоло довар акнун ишора мекунад. агар дӯстони гиромӣ ба ҷадвали лигаи олӣ назар андозем, пас ҳоли ҳозир дастаи Артиш бо 31 имтиёз пешсаф аст. онҳо 15 бозӣ гузаронидаанд, яъне ҳамаи бозиҳои худро бетанаффус барпо карданд. истиқлоли душанбе ки як бозӣ дар захира дорад муқобили дастаи ҳосилот баъд аз 14 бозӣ бо 30 имтиёз дар зинаи дуюм аст. аммо тавре дида мешавад дастпарварони Игор Черевченко ба шоҳроҳи пирӯзӣ баргаштанд. махсусан трансферҳои зиёде анҷом дод дастаи Истиқлол дар равзанигузареши тобистона ва ин иқтидори дастаро боз ҳам пурқувват мекунад. аммо Истиқлолро дар пеш марҳилаи муҳими рақобатҳо дар лигаи чемпионҳои дуи Осиё интизор аст. тақвим бозиҳо зиёдтар хоҳад шуд ва ин андаке мушкилиҳоро барои дастаи Истиқлол метавонад пеш орад ва дар роҳи мубориза баҳри ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ ин яке аз умилҳое аст ки метавонад ба тимҳои дигар кӯмак кунад. аммо тавре гуфтем ҳайати Истиқлол бисёр қавиву мукаммал шудааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар ин ҳолат довар ишора дорад ки қоида вайронкунӣ буд, вале бидуни нишон додани корти зард ба бозигари ҳариф ин ҳолатро ҷамъбаст мекунад. ҷаҳонгир Сафаровро афтонд. дар ин ҳолат дифогари дастаи Хуҷанд. шумораи умумии қоида вайронкуниҳо аз ҳар ду тараф баробар шуд. 8-8. Шукуров партофтиу, вале инҷо аз ҳамдастаояш ҳеҷ кадоме ба тӯб расида наметавонад. эътирози Ҷаҳонгир Эргашев албатта инҷо дуруст аст. дӯстони гиромӣ, зеро ӯ дар канор озод буд, аммо Шукуров
масири гӯем мураккабтару мушкилтарро интихоб кард ва партофти ӯ аз байни бозигарон аз майдон гузашта берун шуд. Евгений Терзи аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Шаҳбоз Нуриддинов ба майдон мебарад, рақами 8. дар зинаи севими рақобатҳои лигаи олӣ ҳоли ҳозир дастаи вахш қарор дорад. Он ҳусейн заббозӣ гузарониданд, 27 имтиёз доранд. равшани кулоб бо 26 имтиёз дар зинаи чорум, хуҷан бо 19 имтиёз дар зинаи панҷум, Регар Тадас ҳам 13 бозӣ гузаронидааст, 18 имтиёз дар зинаи шашум мавқеъ дорад. баъд аз он Эсхата 18 имтиёз дорад зинаи ҳафтум, Барқчӣ бо 18 имтиёз дар зинаи ҳаштум, ҳосилот бо 15 имтиёз дар зинаи нуҳум ва Истарафшан бо 13 имтиёз дар зинаи даҳум ҷо гирифтааст. зарба сӯи дарвоза буд, аммо на он қадар қавӣ. این حالت رو دلشاد دادابویف با اسونی برطرف کرد. ҳолате ки боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон шуд барои мо такроран нишон медиҳанд. Бозигаре ки навакак ба майдон баромад аз ҳайати эҳтиётии дастаи Хуҷанд Шаҳбоз Нуриддинов қоидаи бозиро вайрон кард. ӯ низ легионер аст, аз кишвари Узбекистон ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст. танҳо як легионери Хуҷанд имрӯз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ боқӣ монда буд ва инак ӯ низ ба майдон баромад. дар ҳайати эҳтиётии дастаи Сарафшан бошад номунасаби ду легионер навишта шудааст. инҷо партофти туф, шонси беҳтарин, имконият ҳаст, вазъияти хатарнок, зарбаро мебинем ё на? Бале, зарба буд, аммо каме дертар. кӯшиши дуюм бошад бенатиҷа. аз шонси навбатии бисёр хуб бозигарони дастаи Сарафшан истифода бурда натавонистанд. дар нимаи якум зарбаи аз дур иҷро кардаи Бобур Қосимов дар хотирамон ҳаст. дӯстони гиромӣ, ки чӣ гуна зарбаи қавӣ буд. аммо ин дафъа дар ҳолати якум албатта пеши роҳи ӯро гирифтанд. зарбаи дуюм бошад ноаниқ рафт. маслан барои Тулқин Эргашев онҷо шонс буд барои зарбазанӣ, лек ӯ низ тавре дидем андаке дер кард дар иҷрои зарба ва бо ҳамин фурсат барои ӯ аз даст рафт. бори дигар ҳамин ҳолатро такроран мо шумо хоҳем дид. Тулқин Эргашев ҳангоми тӯбро қабул карду кор кард намуд, аллакай фурсат барои ӯ аз даст рафт. идомаи ҳамлаи бозигарони дастаи Хуҷандро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок, аммо пеши роҳи ин зарба гирифта мешавад. хело хуб дифоъгари Сарафшан инҷо ҳаракат кард ва нагзошт ки Далер Шарипов ба ҳадафи худ расад. таркибороии бозигарони дастаи Хуҷанд бисёр хуб буд. Ҷаҳонгир Эргашев пас медиҳад ба Далер Шарипов ва зарбаи задаи ӯ аз сӯи дифоъгари Сарафшан бартараф карда шуд. аз зарбаи кунҷӣ ин дафъа мо партофти тӯбро надидем. шояд акнун ирсоли тӯб сурат гирад. бале дар ин мубориза бозигарони Сарафшан фаъолтар буданд ва шонси беҳтарин аст барои онҳо. имконияти беҳтарин, вазъияти хатарнок, як ба як мебарояд бозигар. шонс аст? на,
ин фурсатро дар лаҳзаи охир дифогари дастаи Хуҷанд бартараф карда истодааст. хуб, қарори довар чист? довар чӣ қарор мебарорад дар ин лаҳза? пеналти таъин нашуд, аммо эҳтимоли он аст ки ҳатман дида бароянд ин вазъиятро. хуб, мо интизор мешавем. саросема шудан лозим нест дӯстони гиромӣ. ва бубинед, иштибоҳи Далер Шарипов буд ва масъул ба қафо баргашту ин ҳолатро худаш бартараф кард. бархурд дар дохили ҷаримагоҳ буд, аммо саволи асосӣ ин аст ки Далер Шарипов он ҷо бехато бозӣ кард ва ё ба бозигари ҳариф бархурд. лаҳзаи бисёр мураккаб ва мушкил барои қарор баровардан барои довар низ ҳаст. то ҳамин лаҳза тавре ишора мешавад, довар танҳо аутро ба эътибор гирифтааст. эҳтимоли таъини пеналти баррасӣ мешавад. ва мо мебинем дӯстони гиромӣ ки оё воқеан Далер Шарипов бехато бозӣ кард ё на. баъдан ту аз майдон берун шудааст. агар инҷо воқеан майрон шудани қоидаи бозӣ набошад, эҳтимоли таъини зарбаи кунҷӣ ҳаст. хуб, ба фикрам худаш рафта мебинад. дар бозие ки бо иштироки дастаҳои Регартадаз ва Равшан буд дар даври ниҳои ҷоми кишвар ду пеналти таъин кард. Саид Зайниддинов ибтидо ба нафи Регар, баъдан ба нафи дастаи Равшан. дар ҳар ду ҳолат барои бо даст бозӣ кардан. хуб, меравад мебинад Саидҷон Зайниддинов ҳолатро ва хулосаи ниҳоиро баъдан мебарорад. яке аз лаҳзаҳои ҳассос ва мушкилтарин дар рафти бозии имрӯза барои доварам ҳаст. саволи асосӣ ин аст ки ба тӯб расиду онро аз назди пои ҳариф дур кард Далер Шарипов ё ин ки ба бозигари ҳариф бархурду ӯро афтод. метавонед бубинед, инҷо албатта суръати баланди Далер Шариповро бояд махсус ёдовар шавем ки ӯ аввал қафо мемонд, аммо баъдан баргашту ба Султонбек Фозилов имкони зарбазаниро надод. ана аз ин зовияи дид шояд беҳтар мо шумо ҳолатро бубинем. ҳолат дар дохили ҷаримагоҳ аст, ин дақиқан маълум. вале лаҳзаи бархурд муҳим аст. ба ислоҳ ҳамон контакт ана ҳаминҷо аллакай маълум аст ки аз хат гӯем дарун шудан ҳар дуи бозигарон. хуб, довар бармегардад. чӣ қарор мебарорад? пеналти ба фоидаи дастаи Сарафшан. дӯстони гиромӣ, корти зард ба Далер Шарипов ва ин корти дуюми зард аст. аз майдон хориҷ карда мешавад футболбозӣ мазкур. аз майдон хориҷ карда мешавад Далер Шарипов. шумораи бозигарони ҳар ду даста акнун баробар шуд. то ҳамон муддати вақте ки мо болотар ишора кардем, яъне дақиқаи 75 Сарафшан тавонист истодагарӣ кунад. ба дарвозаи худ гол сар надод ва тавре болотар гуфтем, дар ин гуна бозиҳо мумкин аст ҳолате ба миён ояд ки дар аксулҳуҷум даста шонси хубе пайдо кунад. ва воқеан ҳам имрӯз мо дидем ки Сарафшан интизор шуд, сабр кард, ҳуҷумҳои зиёди ҳарифро бартараф намуд ва дар ниҳояти кор инҷо акнун пеналти кор мекунад. хатои бисёр дағал аз сӯи Далер Шарипов. корти дуюми зард ба ӯ нишон дода шуд. шумораи бозигарони ҳар ду даста баробар ва акнун лаҳзаи ҳассос аст. пеналти ба фоидаи дастаи Сарафшан. ман дӯстони гиромӣ, набарди имрӯза воқеан арзанда ба номи худ. дербии суғдзамин
шаҳроварди вилояти суғд бениҳоят ҷолибу хотирмон сурат гирифта истодааст. набарди бисёр ҳассосу ҷолиберо мо шумо дида истодаем. амири фарҳод сарвони ҷавони дастаи Сарафшан барои иҷрои зарбаи пеналтӣ тайёрӣ мебинад. ҳоло хоҳем дид ки ин зарба бо чӣ анҷом меёбад. ва бисёр олӣ инҷо амири фарҳод бо як хунсардии том пеналтиро иҷро карду дар дақиқаи 80 Сарафшанро ба пеш баровард. акнун шодиву сурур ва хурсандӣ ин лаҳзаҳо дар варзишгоҳ таъминандоз аст. ва бовар кунед Сарафшан ки як шаҳри воқеан футболӣ аст дар кишвар, дар хонадони ҳар як оилаи ин шаҳр шояд мо ин лаҳзаҳо шодиву хурсандиро мебинем. аз комёбӣ ки албатта бозигарони ин тим дар баробари хуҷанд дар баробари ҳарифи азалии худ дар бозиҳои лигаи олии футболи кишвар доранд. аммо ин анҷоми кор нест. ҳоло дар пеш моро боз 10 дақиқаи дигар аз вақти асосии бозӣ ва албатта дақиқаҳои илова мекардаи довар интизор аст ва дар ин рақобат мумкин аст рӯйдодҳои дигари хотирмон низ иттифоқ биафтад. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки пеналтӣ таъин шуд. амири фарҳод рост ба марказ зарбаро иҷро кард. андаке тӯбро бардошт, баландтар иҷро кард. дарвозабон самти ростро интихоб карда буд Никита Жеймо, вале амири фарҳод бо як хунсардӣ тавре гуфтем голро ба ҳадаф расонд. идомаи бозиро акнун хоҳем дид. дӯстони гиромӣ, набарди бисёр ҳам ҳаяҷонбарангез аст бо иштироки ин ду тим, рақобати пуршиддат ва хоҳем дид ки анҷоми он бо чӣ ҷамъбаст мешавад. агар мо ба таърихи рақобатҳои охири ин ду даста таваҷҷӯҳ кунем, пас дастаи Сарафшан муддати тӯлонист ки наметавонад дар баробари хуҷанд ба пирӯзӣ ноил шавад дар бозиҳои лигаи олӣ. мавсими гузашта як бозӣ мусовӣ хотима ёфта буд дар ҳамин майдон рӯзи 1 июни соли 2024 ва хуҷанд дар хонаи худ 3-1 Сарафшанро шикаст дод. ин мавсим дар марҳилаи якуми чемпионат хуҷанд 1-0 дар баробари Сарафшан комёб шуд. голи ягонаро Пол Камолафе ба ҳадаф расонда буд дар дақиқаи 10 ки акнун бозигари дастаи Истиқлоли Душанбе аст. Шон Пол Камолафе ба бозигари дастаи Сарафшан ҳам ҳамдастаҳояш ва ҳам бозигарони хуҷанд кӯмак мекунанд то ин ки аз ҷои худ боло шавад. ҳамлаи футболбозони дастаи хуҷандро мебинем. фаули онҳо ин лаҳзаҳо албатта талаб карда мешавад. Алишер Шукуров ирсоли тӯб ба сӯю амири Фарҳод ин ҳолатро бартараф кард, аммо дар бозиёфти тӯб футболбозони дастаи хуҷанд фаъоланд ва мубориза идома дорад. Фахриддин Аҳтамов пас ба канори чап ва як паси нодуруст ҳам ҳаст. нофаҳмӣ байни бозигарони хуҷанд дар ин лаҳзаҳо дида мешавад. хуб, ҳамчунин хуҷанд дар мавсимҳои қаблӣ низ дар баробари Сарафшан комёб шуда буд. мавсимҳои 2020, 2021, 2022 Сарафшан соли 2023 дар лигаи олӣ набуд. ва охирин пирӯзие ки Сарафшан дошт дар баробари хуҷанд дар лигаи олӣ рӯзи 4 ноябри соли 2019 буд. Сарафшан дар ҳамон рақобат дар сафар хуҷандро 1-0 шикаст додааст. ҳамчунин агар таърихи рақобатҳои дигари байни худи ин ду тимро варақгардон кунем, пас охирин ғалабаи хонагии дастаи Сарафшанро муқобили хуҷанд боз ҳам дар соли 2019 мо мебинем. онҷо 2-1 рӯзи 11 апрели соли 2019 Сарафшан хуҷандро шикаст дода буд. баъд аз анамон ду ғалаба дар мавсими 2019 дигар тавре гуфтем Сарафшан давоми 6 соли охир дар бозиҳо муқобили хуҷанд пирӯзӣ надошт ва дар маҷмӯъ чӣ будан ин ғалабаро намедонистанд.
интизори ғалаба ва комёбии тими худ дар баробари Хуҷанд буданд мухлисон ва имрӯз акнун шояд наздик ҳам омаданд. як ҳолати дигари баҳснок инҷо ба миён омадааст. Саидҷон Залиндинов тӯбро ба дасти худ гирифт. довар иҷозат медиҳад ки акнун бозӣ идома ёбад. Саидшоҳ Бозоров тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон кард. лаҳзаҳои поёнии рақобатҳо барои дастаи Хуҷанд вақтҳои охир чандон хуб ҷараён надорад. ба хотир оред бозии гузаштаро бар муқобили Равшан чӣ гуна онҳо дар поёни рақобат ду гол ба дарвозаи худ сар доданд. дар ҳоле ки 1-0 дастаи Хуҷанд дар ҳамон бозӣ до дақиқаи 85 пешсаф буд. Аслан худи онҳо низ дар дақиқаи 80 гол задан аз вазъияти стандартӣ. аз назди дарвоза тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. дар дақиқаи якум илова шуда ба вақти асосӣ ҳамлагари Равшан дар бозии гузашта ба дарвозаи Хуҷанд гол зада буд. рӯзи 9 август дар бозии даври 14 лигаи олӣ. мухлисон тарафдорони Хуҷанд бо якҷаҳон умеду орзу ба омадани истиҳоди мураббиёни нав ва ҳамчунин ҷалби чанд футболбозии хориҷӣ менигаристанду ҳаваси онро доштанд ки дар нимаи дуюм натиҷаҳо куллан дигаргун шавад ва даста баҳри ба даст овардани ҷоизаҳо мубориза барад. аммо ҳоли ҳозир ин тағйиротҳо ва ин дигаргуниҳо ба дастаи Хуҷанд ҳеҷ кӯмаке нарасонидааст. вале мумкин аст дӯстони гиромӣ агар фаъолияти Александр Кристинин дар дастаи Хуҷанд идома ёбад барои мавсимҳои баъди ин мураббӣ воқеан як ҳайати бисёр хубу рақобатпазирро ташкил намояд. нофаҳмӣ байни бозигарон идома дорад. дар ҳолати қаблӣ тавре дидем Никита Жеймов бо Толқин Эргашев бархурд доштанд. ҳамаро аз назди худ дур мекунад сардовар. ҳамчунин он гурӯҳи бозигароне ки баҳсу мунозира доранд онҳоро низ хоҳиш карда истодааст дуртар раванд, дахолат накунанд. табиби дастаи Мистер Равшан омад ва ин лаҳзаҳо ба Толқин Эргашев кӯмак мерасонад. албатта ин дақиқаҳои талафёфтаро сардовар ҷуброн мекунад. дар робита ба ивазшавии сармураббӣ дар Хуҷанд рости гап ин фикри шахсии ман аст. беҳтар аст албатта мураббиён дар ибтидои мавсим роҳбарии тимро бар дӯш бигиранд. он нақшаву барномарезиҳое ки доранд ҳамаашро тарҳрезӣ кунанд, ҷамъиятҳои таълимӣ тамринӣ гузаронанд ва ба пуррагӣ омода шаванд ба мавсими нав. вақте миёнаи мавсим як мураббӣ меояд, махсусан дар лигаи олии мо аллакай ҳайат пурра аст. баъзе аз футболбозоне ки шояд ӯ мехост ҷалб карда наметавонад ва аз ин хотир мушкилиёт пеш меорад. аммо аз ҷониби дигар бояд ман такроран ёдовар шавам ки зери роҳнамоии Рустам Хоҷаев натиҷаҳои дастаи Хуҷанд хуб буд. барои мисол мавсими гузашта онҳо то финали ҷоми кишвар расиданд, аз Регарта даст мағлуб шуданд ва ҳамчунин дар чемпионат ҷои дуюмро гирифтанд. ногуфта намонад ки дар ибтидои ин мавсим баъзе мушкилиҳо буд барои тими Хуҷанд. дар моҳи март махсусан аммо онҳоро мураббӣ рафт карда тавонист ва баъдан натиҷаҳои хуб тавре гуфтем дар моҳҳои апрелу май ба қайд гирифт ва Хуҷандро аз қисми поёни ҷадвали мусобиқа ба қисми миёнаи он баровард Рустам Хоҷаев. вале баъдан қарордод байни ин мураббӣ ва даста бекор карда шуд. ман дар даврони соҳиби истиқлолӣ
маҳз зери роҳнамоии Рустам Хоҷаев беҳтарин натиҷаи худро дастаи Хуҷанд дар мусобиқоти дохилӣ ба қайд гирифтааст. ҳамчунин бори аввал зери роҳнамоии ҳамин мураббӣ онҳо ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё баромада буданд. аз аут тӯб ба бозӣ дароварда шуд. инҷо пешрои ҳамлаи бозигарони Хуҷанд гирифта мешавад, аммо аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. ирсоли тӯбро мебинем. талошҳои навбатии бозигарони Хуҷанд натиҷа намедиҳад. хуб дарвозабон қабл аз ин агар аҳамият дода бошед хело ҳам пеш омада буд Никита Жеймо. баъд аз бартараф шудани ҳуҷуми қаблии Хуҷанд ӯ ақибнишинӣ кард, вале боз ҳам пештар баромада дар роҳандозии ҳамлаи навбатии дастааш иштирок мекунад. ва фикрам офсайд ба қайд гирифта шуд. агар хато накунам ҳолати нобозӣ буд дар лаҳзаи қаблӣ. аммо шумо инҷо мебинем. бале офсайд аст. фахриддин Аҳтамов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. инҷо шонси навбатӣ барои бозигарони дастаи Сарафшан ва чӣ гуна аз ин фурсат истифода бурдан наметавонанд. Султонбек Фозилов имконияти бениҳоят хубро аз даст дод. 9 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми дуюм. ба нимаи аввал 3 дақиқа вақт илова шуд, аммо тавре мо амалан дидем он 8 дақиқа идома ёфт. ҳоло 9 дақиқаи қисми дуюми рақобат чӣ қадар тӯл мекашад? барои мо албатта мавҳум ва нофаҳмо боқӣ мемонад, зеро ҳолатҳои дигари таъсиррасонам ҳастанд ба ин дақиқаҳои илова мекардаи сардовар. бори дигар метавонед бубинед фурсате ки барои Фозилов буд. зарбаро бо сар иҷро кард, аммо нишонро хато гирифт. партофти тӯб ба ҷаримагоҳ дарвозабон Дилшод Дадабоев хело хуб ин ҳолатро бартараф карда истодааст. боз як ҳамдастаи дигари ӯ инҷо шояд ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. бале табиби дастаи Истарафшан ҳам ба майдон меояд. ва Саидҷон Заринҷенов бо ишора ба соати дасти худ ба ин маъно ба мову шумо мефаҳмонад ки вақти талаф меёфтаро дар чунин лаҳзаҳо ӯ ҳатман ба эътибор мегирад. хуб дӯстони гиромӣ, тибқи тақвими баргузории рақобатҳо дар лигаи олӣ тавре гуфтем баъд аз ҷамъбасти бозии даври 15 танаффус хоҳад буд. баъдан рӯзи 12 сентябр бозиҳо дар лигаи олӣ аз сар гирифта мешаванд. ва аллакай лигаи футболи кишвар санаи дақиқи баргузории финали ҷоми кишварро ҳам маълум кард. 14 сентябр дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки дастаҳои Регат Тадази Турсунзода ва Эсхатаи Хуҷанд финали ҷоми кишварамон сурат мегирад. бозӣ расо соати 17 шурӯъ мешавад. ҳоло аз дур зарбаро мебинем, аммо зарбаи Вукчевич бартараф шуд. танҳо аут аст ба фоидаи дастаи Хуҷанд. бо дар назар доштем он ки санаи баргузории финал маълум шуд, баъзе аз бозиҳои даври 16 метавонанд иваз шаванд ё ба таъхир гузошта шаванд. дӯстони гиромӣ, яъне дар назар дорам санаи баргузории онҳо метавонанд иваз шаванд ё баъзе аз онҳо ба таъхир гузошта шаванд. дар ин бора акнун албатта дар гузоришҳои баъдӣ суҳбат мекунем. ҳоло бештар таваҷҷӯҳ ба лаҳзаҳои поёнии рақобати имрӯза бо иштироки Сарафшану Хуҷанд хоҳад буд. набарди ҳассос, дербии вилояти Суғд
як рақобати бисёр ҳам ҳаяҷонбарангезу ҷолиберо барои мо тақдим кард ва дар идома дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ низ ҳамин гуна хоҳад буд. зарба аз масофаи дур тавре мо шумо мебинем хело баланду ноаниқ иҷро шуд. умуман агар бигирем имрӯз воқеан ҳам хуҷанд аз ҳисоби ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ дар қиёс бо Истарафшан қафо буд. Истарафшан дар нимаи аввал 4 имконияти беҳтарин дошт ки болотар гуфтем, ҳеҷ кадоме аз онҳо истифода нашуд. ва боз дар қисми дуюм ҳам ғайр аз гол аз пеналти боз ҳамон фурсате ки барои Султонбек Фозилов буд, он ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст. ғайр аз ду се зарбаҳои баланд сӯи дарвозаи Истарафшан ва як зарбаи росте ки аз дур буд, дигар ҳолатҳои хотирмон бо иштироки бозигарони Хуҷанд дар қисми дуюм дида нашуд. ин албатта барои истиҳоди мураббиён нигаронкунанда хоҳад буд, зеро онҳо иқтидор ва зарфияти бузургтар доранд. дар назар дорам истиҳоди мураббиёни Александр Крестининро, вале шояд ба таври зарурӣ ба ин бозӣ тайёр нашуданд. аз ҷониби дигар албатта таъсири майдони хонагии Истарафшан, фаъолии мухлисони ин тимро ҳам ба бозигарони дастаи шаҳри Хуҷанд бояд нодида нагирем. бозӣ кардан дар сафар зидди Истарафшан ва ҳамчунин дар сафар зидди Равшани Кулоб воқеан мушкил аст барои ҳамаи дастаҳо ва инҷо зарбаи олитарин. бубинед ки ба чӣ оварда мерасонад, ҳисоб 1-1 мешавад. Алишер Шукуров, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзае ки мо шумо аз он ситоиш мекардем ки бозиҳои сафарӣ маъмулан зидди Истарафшан барои Дилход аста мушкил хоҳад буд ва барои Хуҷанд низ истисно нест. инҷо гол зада мешавад, ҳисоб 1-1. аммо ба Алишер Шукуров ҳам, дӯстони гиромӣ, корти дуюми зард нишон медиҳад. довару ӯро аз майдон хориҷ мекунад. ӯ корти зард дошт қаблан ва ин корти дуюми зард шуд барои Алишер Шукуров. акнун драмаи ҳақиқӣ дар поёни ин бозӣ ин аст ки дӯстони гиромӣ, Хуҷанд ки муддати тӯлони як нафар зиёд буд, натавонист аз бартарии худ истифода барад. баъдан шумораи бозигарони ҳар даста дар майдон баробар шуду бо истифода аз пеналти Истарафшан ҳисобро кушод. инҷо тавре мо мебинем тӯбро қабул мекунад Алишер Шукуров, бо қафаси синааш тӯбро қабул кард. баъдан як зарбаи хатарнок аз сӯи ӯ, масири зарбаро бибинед чӣ гуна тағйир ёфт ва тӯб ба дарвоза ворид шуд. Алишер Шукуров дар кард ки ӯ чӣ хато кардааст, зеро вақте пироҳани худро ба дар кард, зуд баргашт барои гирифтани он, аммо дер карда буд. ба дар кардани пироҳан дар ин гуна ҳолатҳо тавре медонед бо корти зард ҷазо дода мешавад. фаъолии бозигарони дастаи Хуҷандро мебинем. инҷо боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки онҳо ва акнун бевосита тӯб ба бозигари Хуҷанд расида аз майдон берун шуд. Истарафшан дар поёни рақобат бартарии худро аз даст дода истодааст. Хуҷанд фаъол шуд. Хуҷанд эҳсос кард ки метавонад аз фориғболии ҳариф истифода барад ва ниҳоятан аз имконияти хело хубе ки онҳо дар ихтиёр доштанд ба задани гол даст ёфтанд. умуман бояд эътироф намоем ки ҳарчанд фурсатҳои голзанӣ зиёд надошт дастаи Хуҷанд дар набарди имрӯза, аммо аз шонси беҳтарини пайдо шуда ба бозигарони соҳили руди сир муяссар шуд то гол зананд. Алишер Шукуров, бозигари нави ин тим, ба задани гол муваффақ шуду пирӯзии дастааш голи дастаашро ба ҳадаф расонд. корти зард нишон дода мешавад ба Саид Чобозоров барои қоидавайронкуние ки дар лаҳзаи қаблӣ дошт. дар дақиқаи 96 бозӣ ҳисоб 1-1 шуд ва ин ҳам ҳолате аст ки Саид Чобозоров қоидаи бозиро вайрон кард ва корти зард гирифт.
аллакай дақиқаи 9 илова кардаи довар хотима ёфта истодааст, аммо тавре мо болотар гуфтем. инҷо ҳоло нофаҳмӣ аст байни бозигарони ҳар даста, аммо аз ҷониби дигар тӯбро ба бозӣ дароварданд. ана ҳамин чиз футболи моро зеб намедиҳад дӯстони гиромӣ. Дар ҳар як рақобат, махсусан дар бозиҳои муҳимтарин, аз футбол дида ба корҳои дигар машғул мешаванд бозигарони дастаҳо. хуб, инҷо тавре мебинем шиддати рақобат бо ин хотима намеёбад, баҳсу мунозираҳо давом доранд ва хело нофаҳмӣ зиёдам ҳаст байни бозигарони ҳар ду даста. ором бояд шаванд, бозӣ хотима ёфт, набарди ҳассос, пуршиддат, албатта бозии муҳим барои 3 имтиёз буд. ҳама дарк мекунанд муҳимият ва мақсудиятҳои чунин як рақобати ҳассосро, аммо бояд хештандорӣ кунанд, худро идора карда тавонанд ва эҳтироми ҳарифу мухлисону дигар шахсонро ба ҷо оранд. ин футбол аст. агар намуди дигари варзиш мешуд, албатта дар доираи қонун-қоидаи он баъдан метавонистанд байни ҳам ҳисобу китоб намоянд, аммо дар футбол бо бозии худ, бо ҳунарнамоии худ бояд мухлисонро шод кунанду натиҷаи заруриро ба даст оранд. дӯстони гиромӣ, бо ҳамин шаҳроварди навбатии вилояти Суғд як набарди ҳассосу ҷолиберо барои мо шумо пешниҳод кард, аммо ғолиб муайян нашуд. 1-1 бозӣ мусови хотима меёбад. хело бозии хубу хотирмон буд. лаҳзаҳои беҳтарин ва ҳассоси ин рақобатро бори дигар барои мо шумо пешниҳод мекунам. фишурдаи онро метавонед бубинед ва дар ҳамин лаҳзаҳо ман бо шумо хайру хуш мекунам. дар хидмати шумо буд шорeh Парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронаш аз варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед ва аз футбол дур нашавед. хайр.